мақомоти хадамоти алоқаи тоҷикистон сару садоҳо дар бораи масдуд шудани фейсбук ва бархе аз паёмрасонҳои дигар тӯли 2 рӯзи охир дар саросари кишварро беасос номиданд. онҳо мегӯянд дар низоми алоқаи интернетрасонии тоҷикистон ҳеҷ мушкиле ҷой надорад. мақомот таъкид карданд ки дар ин маврид ҳеҷ шикояте ҳам аз сӯи муштариён дарёфт накарданд. вале бархе аз корбарони фейсбук ва инстаграм аз дастнорас шудани ин шабакаҳо дар тоҷикистон шикоят доранд. ман хол кардам ки инстаграма бояд сар чиз кардам мегиранд бу ҳамхел кардан не ки бояд нафар дигар пурсидам дуконам таки не ай мегафоно кор накардесам бояд тисела ин дафъа VPN-о кор намекарданд. маҳини даврон яке аз корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ки ба гуфтаи худаш бештар аз фейсбук истифода мебарад мегӯяд ин мушкилро 2 рӯз аст мушоҳида мекунад. чун ман хеле фейсбукро зиёд истифода мекунам, танҳо шабакаи иҷтимоие ки ман аз он истифода мекунам фейсбук ҳаст. барои ман маҳдудияташ яккам сангин буд, яъне сахт буд. дастнорас шудани шабакаҳои иҷтимоӣ дар тоҷикистон падидаи нав нест, чун дар солҳои ахир борҳо ин ҳолат рух додааст. мақомоти тоҷик то ин вақт маҳдудияти дастрасӣ ба сомона ва шабакаҳои иҷтимоиро бештар ба мушкили фанӣ рабт медиҳанд, аммо ишораҳое ҳам аз сӯи мақомот садо доданд ки ин кор баъзан барои таъмини амният зарур аст. барои ҳамин ҳозир ҳама ба сигналу вая гузашта истода. фаришта моҳгулова, мутахассиси фановариҳои иттилоотӣ, дастнорас шудани бархе аз шабакаҳои иҷтимоиро ба мушкили техникӣ рабт дод. ӯ гуфт чунин вазъ дар рӯзҳои ахир дар кишварҳои ҳамсояи тоҷикистон ва ҳатто амрико ҳам мушоҳида шудааст. дар асл баста шудани шабакаҳои иҷтимоӣ ва умуман саҳифаҳои иҷтимоӣ ба мисоли он паёмрасонакое ки буд WhatsApp, чунки WhatsApp политикаи конфиденсиальности худша каме баста намуд. ҳоло дар тоҷикистон беш аз 3 миллион ба интернет дастрасӣ доранд. фейсбук бо беш аз 200 000 корбар севумин шабакаи иҷтимоӣ пуристифода дар тоҷикистон будааст. инстаграм аз шабакаҳои дигари серистифода дар тоҷикистон аст ва ин шабака барои ҷавонони зиёде як роҳи дарёфти маблағ ҳам шудааст.